Assalomu alaykum dustoni aziz va tamoshobini somonai rakhteje. Dustoni aziz dar imzo navor yakchand amod moshinoi nav qabul kardem ki peshkashto mekunem. Moshinoi arzon arzon astan ki bo narxoi dastras rangi har vaqti nabadrom. Hastai moshinoi savetskoi vazno 06 bado bo narxoi arzon toyotahoi Corolla va Astra jo badrom va hastai misol Mercedeso. Va hastai badrom moshinoi digar namud astai ki moshinoi savetski ki bo narxoi arzon arzon ҳамаашро баҳри шумо омода кардем. Баъдан видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар коментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкашатон мекунем. Шумо дар магар ҳамхали мошини фурӯшӣ, квартира, замин, хона, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад шумо сурат, маълумот, адреса ҳамаи хероӣ кунед, мо фурӯшда мегузорем. Курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 121 сомонӣ. Мо бошад навор асар мекард то охираш тамошо кунед, маромад рафтем. Яки мошини фурӯшии имрӯза аст бадрон Daewoo Nexi аст, ки Nexi беҳтарин германский бадрон. Соли 1996 бензини холия мегад соҳибшон, умуман мегад газа даги нест. Мошин мегад умуман ягумро такси гаштаги нест, тоқа барои кор оилави гаштаги мегад соҳибшон. Бениҳоят мегад тоза ҳай. Моторш 1.6 просто мегад экономни, коробкаш механика, сайстани мошин мегад беҳтарин. Мошин мотор кадаги беҳтарин, мошин мегад 4 та балон мегад 80%, 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, радной краска ҳам хали баклажонский бадрон, задаги пушдаги мегад умуман надорад, чашкаош мегад, ягон рӯжи варид, парид, сарапина надорад. Акклиматори мегад пачка часпондаги астем, хадавош ҳам кадаги мегад, документо 3 моҳи дига салош ҳам тоза ҳай, тоза мегад Nexi германский. Бе ягон расход, бе ягон камуди мошин мегад умуман такси гаштаги нест, мошин бадрон хелаки дасти як одамда гаштаги ҳай. Дастрош ҳам мегад мефурӯшад, мегад бо нархи 17000 сомонӣ мегад соҳибшон, бо арзонтар ҳам мешавад. Ин мошин мегад дар шаҳри Норагда қарор дорад. Ва алиш мешавад, мегад ба мошинҳои 014 ёки 015 ёки ваз 21090 кати алиш мешавад ки мошинҳои соз бошад мегад, мисол алиш мекунем ягон губкават ва документ мегад дошта бошад. Ва ҳамин се навъ мошин кад мегад ҳамхи вариантҳо алиш мекунем. ВАЗ 21014, ВАЗ 21015 ва ВАЗ 21090 кати алиш мешавад ки сайстани хуб бошад бадрон алиш мекунем мегад. Инам мошин Nexi бадрон лобухи гарантия мегад ҳастай. Ягон расход дорад, метавони фақат гири газди, ягон расход надорад. 17000 сомонӣ рақамошон кор мекунад, маромадатон азиз, дигар маълумотҳои пурраша гирем. Хоҳиш мекунем лайкотон нагузорем ва селкаи навори моро дар ватсап имотон падисаш кунем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Дуюм мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадро Hyundai Solaris астае, ки соли 2006 2012 соле, ки сӯзишро мегад бензини холияе. Моторш мегад 1.6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегад беҳтарин сайстани бадрон. Мошин мегӣ яксола ҳуҷҷат кадаги старт-стоп дорад, кондисионер ягон камуди надорад, хадавои кадаги 4 диска 4 та балони 80% дорад, радной краска, электропакет, кондисионер, старт-стоп, ҳамаш ҳолати беҳтарин мегӯяд. Мошин бадрон ягон расход надорад. Омада аз пеш бинӣ мегӯяд ҳамаш гарантия мегӯяд, мисол ҳамаша плюс минус кадаги мегӯяд соҳибшон, хай ягон камуди бурая бо қатишон мегӯяд мисол масъулият мекунад. Мошин мегӯяд айҷош мегӯяд газ мети фақат мера корта буд мекини бе расход. Нархи мошин мега 70 та гуфтесем бо арзон ам мешад. Ин мошин мега дар ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорад. Дӯстони аз ин рақамошон аст, рақамои Тоҷикистон мегафон кор мекад ва рақамои Россияшон аст, рақамои Россия ам кор мекад. Дар ин рақамои Россияшон ам имо ватсап пайваст доранд. Мошин мегад ҳама ҷош кор мекад, гарантия кати омада аз пеш бина мегад соҳибшон. Hyundai Solaris 2012 сол, бензини холӣ, мотор экономи просто мегад дар ноҳияи Ҳамадонида қарор дорад. Нархи мошин 70 тай, боз муомила ва савдои хуба дорад. Маромад хай маълумоти пурра ва аниқша аз соҳибашон гиред. Сеи мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ҳастай, мошинои советский аста, ки ваз 21015 аст бадрон, ки соли 2006 2006 солае, ки бензин газ зардаш кор мекунад. Моторш мегад просто экономни мегад 1.5 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду. Мошин 4 дискаҳои худаш 4 балонаи 60% бадрон, салонш ҳам тоза ҳай. Мошин чихол задаги аст, магнитофон намаш кор мекунад. Мошин мегад бадрон нахаду аст, мегад дастрош намегад сум наркура мефурӯшад бо нархҳои
арзон мега соҳибшон нархи мушин ба то 10000 сомони аст ки боз муомила ягон сум мекунад тоқа суми холи гуфтага аст ин мушин мега дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомида қарор дорад фақат камбуди мушин ҳам на ки фақат ам як калсават мекунад мега тамом просто ҳамин қа кам чи дорам мега мисол барои камтар намедорам мисол дуд мекунад ки масла мехӯрам мисол ам хеле аст ки як калсават мекунад мега мушин мега 100% айҷош заводид мешавад мерам мисол корта буд мекунем нархшам арзанда аст бадро ва калсават карданшам ягон расход надорад ин рақамо тиселшон кор мекунад ва мушин нархош 10000 сомонӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомида маравад ами хози занг зада қачон мисол дигар маълумотҳои пурраш агирем мушин чи арзонай ай даст натиен лайкото назаре навора патисаш кунем чоро мушини фурӯшии навбатӣ аст бадро ҳастай хундай сарексаса бадро ки мушини мусофиркаш дизел соли бароишаш 2000 сол аст ки судишвориш мегӯяд дизеле матораш 2 литра коробкаш механикае олати мушин мегӯяд дар олати хуби техникие бадрон радной краска мегӯяд соҳибшон электропакет 4 диска 4 балонаи нахи олати корид аст бадрон кожни салона мегӯяд соҳибшон ки чи холои намедонам ё кожни ё ки заводской ам хел гуфтагиам мушин мегӯяд на хадво аст неки нашод ҳуҷҷат хадавой ва задаги пустагӣ ҳамин сета маълумотоша нанависта барои кадом тоне ки мехарем бо як бори дига аз соҳибашон пурсида гирен нархи мушина 28 гуфтесам бо арзон ам мешавад ин мушин мегӯяд дар территорияи шаҳри Бохтарда қарор дорад ин рақамош рақамо мегафон кор мекунад маълумотҳои пурра ва аниқшон аз соҳибошон нархи мушин 28 дар шаҳри Бохтар марамад занг зананд шумо дар мамхали мошинаи фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан боша бадрон шумо метавонед ки намхали суратша видеоша хати маълумотош дар ватсап имо партаи мо фурӯшда рекомада мегузорем панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон тайёта карола аст ки соли бароишаш 2006 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад матораш мегӯяд як 8 литраи коробкаш автомата саистани мушин мегӯяд беҳтерина мошин бадрон тайёта каролаи японка мегӯяд соҳибшон ҳаманҷош мегӯяд 100% ягон камбудӣ надорад фақат мегӯям як ҳуҷҷат мекунӣ бу чи дага мегӯяд дигар ҳаманҷош 100% чорта балон 80% 4 диска салон тоза кожни ва кондисионер электропакет радной краска ҳамаш кор мекунад бадрон мошинча мегӯяд бениҳоят мегӯяд тозаи ягон камбудӣ надорад фақат ҳуҷҷатҳои мошин бу чи дага якта ҳуҷҷат мекунен тайёта каролаи японка бадрон ки японко мисол мошини хубам нархи мушина мегӯяд 68 гуфтесем бо арзонтар ам метия мегӯяд ин мушин мегӯяд дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад одамоне ки мисол мехарам мегӯяд занг занам мегӯяд дигар маълумотша метием не ки мушин мегӯяд умуман алиш намешавад мегӯяд тоқа суми холи дар кораи хоҳиш ва илтимос доранд ки беҳуда мегӯяд барои алиш кардан мегӯяд занг назанам тоқа суми холӣ ва савдош мегӯяд дар назди капоти мошин бадрон 68000 сомонӣ бадрон марамад дигар маълумотша гирем мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тега аст мерседес бен с класса бадрон ки сечка светои серебрист соли бароишаш 1995 аста ки бензин газ зардаш кор мекунад матораш мегӯяд як 8 литраи коробкаш механикае мошин мегӯяд дар олати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 диска 4 балонаи 60% электропакет салонашам нормале бадрон мошин мегӯяд ҳам фурӯхта мешавад ҳам алиша мешавад ҳози ҳамаша мефаҳмонем кадоми мега гас сумкати мехара мега нархи мошин мега 35 та бо арзон мешавад ва кадоме ки ба ягон мошини опел дира мегад мошини опел кати алиш мешавад фақат номи опел анайса гаса неки нагуфтан ки мисол каравана сидана хечбека вегара фақат мошини опел кати мегад алиш мешавад вариантои хутона пешниҳод кунем кадоми налити сумкати мега 35 дарос сомони бадрон бо арзонтар муомилаи хубам дорад ин мошин дар территорияи шаҳри Бохтар қорғон тепада қарор дорад ин рақамҳои мегафоншон кор мекунад марҳаматон азиз дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем хоҳиш мекунем ки лайкотона фаромӯш накунед навора патлисаш кунем мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон мошинои советский аста ки ваз 2106 светои сафед соли бароишаш 1987 астае ки судишвориш мегӯяд бензини холияе матораш мегӯяд бениҳоят мегӯяд экономни прасто як 3 литраи коробкаш механикае
ولاتی موشو مگا بهترین بادروم ماتور مگا موشو مگا 100 فوزه به خرابکاش بهترین خداوش مگا ناو کردیم کوزفی موشو مگا سوزای توزه های فقط مگری گاز متی نرخ موشو مگا ارزان ده مگا دستروش ناسوم داره کره میفروشه مگا با نرخ 4800 سومانی بادروم دستروش نی میفروشن 4 تا بالون در حالت کوری است و 4 دیسک سالونش هم توزه مکتفا کور میکند ماشین زوادید میشود نو خدوی کدگی موتور بهتری خرابکا همش 100 فویز رادنو کرسم خیل ساوزا که 4800 سومانی بادروم باز معامله میشد این ماشین مگا در تراتوری شاید دوشنبه پایتخت قرار دارد کدام شما اگر خریدار انیق باشن اگر این ماشین سودا نشده باشه میتونید که در رقم پیامده تیسلا زنگ زده دیگر معلومات پرش انیق قدر گیریم دوستان عزیز بازم تکرار شده نگفتن نموند که شما دام اگر هم خیلی رکلام ها باشد ماشین های زمین های خونه های کوارتیر های یکون تکنیک های فرق ندارد یا که صورت چه ویدیو شد قطعی معلومات هاش رقمات ها نرخ نباش همشه در نماره واتساپ ایمون نویسته روی کنین ما در ویدیو آینده فروش تا میگذاریم در ایموزه نوارم بردار همین که ماشین فروشی بود تا ویدیو آینده